садриддин ҳабибов сокини ҷамоати шаҳраки исмоили сомонии ноҳияи кушониён аз зумраи он ҳоҷиёне мебошад ки маблағи барои адои ҳаҷи фарзӣ ҷамъоварӣ намудаашро дар корҳои ободонӣ ва бунёдкорӣ сарф намудааст. номбурда ният дошт ки имсол барои адои ҳаҷи фарзӣ биравад. бо тавсияи падар ва кӯмаку дастгириҳои бародарон ки кӯчаи Бахтиёр Иброҳимро ба шаҳраки марказии ноҳияи кушониён мепайвандид, пурра асфалтпӯш намуд. тибқи иттилои сокинони маҳал, солҳои қаблии ин масофаи роҳ харобу валангор буда, ҳангоми убур аз ин макон сокинон ба мушкилӣ мувоҷеҳ мегардиданд. бо ташаббуси инсонҳои хайрхоҳу нексиришт, мушкилии мардум ҳалли худро ёфт. ҳар нафар ватани худашро худаш обод мекунад. ин иқдомро мо дастаҷамона амалӣ гардонда истодаем. бовар дорем ки ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистонро хубу арзанда истиқбол мегирем. тибқи иттилои шуъбаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар 5 ноҳияи вилоят аз ҷониби нафарони хайрхоҳу эҳсонкор корҳои ободонию созандагӣ, сохтани пул, чароғонкунии роҳу кӯчаҳо, таъмиру азнавсозии роҳҳои маҳаллии нақлиётӣ, ба истифода додани симхонаҳои иловагӣ ва кофтани чоҳҳои амудӣ барои баровардани об ба анҷом расидааст. албатта ин аз амалҳои неки инсонӣ ба ҳисоб рафта, анҷом додани чунин корҳои хайр аҷру фазилати бештар дорад. нафарҳое ҳастанд ки ҳар 5 сол 3 сол чикор мекунанд, кӯшиш мекунанд ки боз ҳаҷ кунанд. албатта аз ин амалҳо, ин ибодат аллакай вақти такрорӣ кишид, ин ибодати нофила мешавад. аз ибодати нофила дида имрӯз фазилати садақаи ҷория бештар аст. ба хотире ки садақаи ҷория як ибодате ҳаст ки садақае ҳаст ки ҳамеша дар номаи аъмоли инсон савоб китоба чидан мегирад, ки дар ин маврид пайғамбари гиромии мо шумо мефармоянд, вақте ки фарзанди одам аз дунё ки гузашт, номаи аъмолаш баста мешавад, магарам аз 3 гурӯҳ мардум номаи аъмолшон кушода мемонанд баъд аз гузаштани аз дунё. якум гуфтанд садақатун ҷория, як нафаре ки дар зиндагиш як амали садақаи ҷорияро анҷом додааст. ба мисол як пулеро сохтааст ки мардуми як деҳа ба деҳаи дигар рафту омадшон осон мешавад, ё ки як деҳаи дурдасте ки имрӯз аз оби нӯшокӣ танқисӣ мекашанд, ҳамун деҳада обёрӣ кардааст, ҳамун маблағе ки мехост ба такрор ҳаҷ ё умра кунад. дар сурате ки он ҳаҷ ва умраи такрорӣ ибодати нофила аст. абине ки садақаи ҷория сабаби баста нашидани номаи аъмоли инсон мешавад. аз дунё ҳам ки гузаштем, то қиёми қиёмат номаи аъмоли мо кушода аст. то қиёмат мардум аз ҳамун садақаи ҷорияи мо истифода мебаранд, аз ҳамун пуле ки сохта бошем, ё ки кадом деҳаеда ки обёрӣ карда бошем, ё мактабе сохта бошем, масҷиде сохта бошем, як бунгоҳи тиббӣ сохта бошем, ё як боғеро бунёд карда бошем ки мардум аз меваи он боғ, аз сояи он боғ вақте истифода мебаранд, албатта дар номаи аъмоли инсон савоби садақаи ҷория навишта мешавад. аз ин рӯ ҳар як инсони хайрхоҳу нексиришро лозим меояд ки имкони молӣ дораду мехоҳад якчанд маротиба ҳаҷ ё умра кунад, ба як маротиба рафтани хонаи худо қонеъ шуда маблағҳои ҷамъоварии худро барои корҳои хайру эҳсонкорӣ сарф кунад, зеро ин амалҳо низ аз савоби зиёрати хонаи худо камтар нест.